Хуҷанд ва Истаравшан ва вақтҳои охир шореҳони варзиш шогирдон онро ба дерби вилояти Суғд мансуб метавонанд, зеро аз як вилоят дар бозии чемпионати мамлакат бори аввал дар таърих чор даста иштирок мекунад ва ин ҳам обрӯи нуфузи ин вилоят аст, ки чунин дастаҳоро дорад. Ва мо шумо, дӯстони гиромӣ, маҳз бозии Хуҷанд ва Истаравшанро тамошо мекунем ва ҳоло инҷо дастаҳо ба майдон меоянд. Ин бозӣ ниҳоят муҳим хоҳад буд. Ба кадом хотир? Ба он хотире, ки ин дастаҳо дар мадори бозиҳои имсолаи чемпионати мамлакат хеле хуб бозӣ намекунанд ва ин аз он хотир аст, ки аз 24 апрел пас аз ин дастаи Истаравшан дар чор вохӯрии пай дар паяш ба мағлубият дучор шудааст ва бозие, ки бо гӯем натиҷаи мусовӣ анҷом ёфт, ин ҳанӯз 9 апрел буд, ки бо Истаравшан бо Хатлон мусовӣ бозӣ. Ҳоло биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба варзишгоҳ ва ба суруди миллӣ. Мухлисон, дӯстони гиромӣ, болидааст ва тавре мебинем, барои сурудани суруди миллӣ ҳамроҳӣ мекунанд он наворҳоро. Ва ҳоло бубинед, инҷо Рустам Хоҷаев ва инҷо бо Алишер Фозилов ҳастанд, директори клуби футболи Истаравшан, ки ҳоло фикр мекунам, ки вазифаи сармураббигӣ ҳам бар гарданаш, бар дӯшаш аст ва имрӯз ин дастаро ба ин майдон овардааст. Ва ман ба шумо гуфтам, ки баъди чор бохт, яъне панҷ бозии охир, дастаи Истаравшан наметавонад ба пирӯзӣ ноил шавад. Дар ин баробар шумо хуб медонед, ки аз 24 апрел Хуҷанд клуби марказии варзиши Артиш, ки бо ҳисоби 1-2 ҷамъбаст шуда буд ва тақрибан қариб тағйиротҳои зиёде ба ҳайати мураббиён дохил мекард, вале ҳамин тур боз монд. Вале чор давр аст, ки Хуҷанд дар ин баробар як бохт дорад ва се мусовӣ. Ҳоло ҳайати дастаҳоро ба мо муаррифӣ мекунанд. Биёед якбора шинос мешавем бо ҳайати дастаи Хуҷанд. Имрӯз дар майдон инҳо ҳастанд: дарвозабон рақами 50 Шоҳрух Қирғизбоев, дар хати муҳофизат Фирдавс Чақалов 21, Наимҷон Иброҳимзода 66, Алишер Баротов 73 ва Фирдавс Абдусалимов рақами 5. Дар хати миёнаи дастаи Хуҷанд инҳо имрӯз ҳунар нишон медиҳанд: Эҳсон Бобоев 8, Кароматулло Саидов 77, Ҷаҳонгир Эргашев 62, инчунин Сергей Сканян 97, легионери Русия, ки имрӯз маҳз дар ҳайати дастаи Хуҷанд медурахшад ва бозиҳои охиронаш ҳам хеле хубанд. Имрӯз Далер Ёдгоров ба ҳайси ҳамлагар ҳунарнамоӣ мекунад, рақами 18, ва Шоҳрух Маҳмуд Ҳоҷиев, легионери ӯзбекистонии ин даста таҳти рақами 10. Инҳо ҳастанд онҳое ки дар майдонанд. Дар бораи ҳайати эҳтиётии ин даста баъд хоҳем гуфт. Сармураббии даста Рустам Хоҷаев ба ӯ Фаррух Марофиев ба ҳайси мураббии калон кӯмак менамояд. Футболбозони Истаравшан имрӯз дар майдон бо чунин ҳайат дар назди мову шумо ҳам ҳунарнамоӣ мекунанд, ҳам имтиҳон месупоранд. Фатҳулло Бобоев 16 дарвозабон аст. Дар хати муҳофизат Тичет Эммануэл рақами 6, Ҷавоҳирбек Расулов 18, Ойбек Абдуғафоров 29 ва инҷо баробари оғоз шудан бибинед, инҷо як садгузорӣ аст ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва футболбозони дастаи Хуҷанд ба аввалин ҳуҷуми худ аз канори чапи майдон мераванд, вале муҳофизатгарон пеши роҳи ин ҳуҷумро бармегардонанд ва тӯб аллакай дар маркази майдон аст ва мубориза барои тӯб. Ойбек Абдуғафоров зуд ба канори чап, аммо хато аст. Хуб, ҳамин Ойбек Абдуғафоров рақами 29 аст. Хуршед Бекназаров рақами 19. Ин инҷо мухлисонро мебинем ки хеле зиёд дар варзишгоҳ ҳастанд, аммо на мисли пешинае ки Истаравшан агар ба кадом варзишгоҳе равад тақрибан то 3-4 ҳазор мухлис мерафтанд, ин гуна нест. Мо инро эҳсос мекунем, вале ба ҳар нав оҳиста оҳиста ба варзишгоҳ мухлисон ҳам меоянд. Хуб, шиносоиро идома медиҳем бо ҳайати дастаи Истаравшан. Дар хати миёна Ҳусейн Нурматов рақами 12, Амирҷон Сафаров рақами 11. Ҳоло боз як хатои дигар маҳз ҳамин Ҳусейн Нурматов буд ки инҷо ба хатогӣ роҳ дод ва зарбаи аввалини стандартӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд иҷро мешавад ва маҳз Сканянро зада аз пой меафшананд ва ин бозигаре аст ки бисёр ҳам моҳир ва дар миёни бозигарони дастаи Хуҷанд маҳз бозии ӯро ки чанд давр тамошо мекунам ва пайгирӣ мекунам, намоёну равшан аст дар бозии дастаи Истиқлол ҳамчунин. Хуб, Фирӯз Қараев 78, Отабек Зокиров 7, дар хати ҳуҷум Нодирхон Камолов 94 ва Мбеке Сиабатшу дуедони ин рақами 9 аст ки ҳоло мо ӯро дар марказ дидем як лаҳза ва бозӣ идома меёбад. Хуб, гуфтем Алишер Фозилов директори клуби футболи Истаравшан аст. Ба ӯ имрӯз ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ Акбар Бердиқулов аст. Хуб, инҷо хато нест, тӯб гирифта мешавад ва аввалин ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан ки аз нимаи майдони худ ба ҷониби Хуҷанд мегузаранд. Шорух Қирғизбоев дар мадори бозиҳои охирине ки маҳз бо Истиқлол буд бозии хуб нишон дод, аммо Хуҷанд беҳтар буд. Ҳоло бубинед, ба мо боз Рустам Хоҷаевро нишон медиҳанд. Рустам Хоҷаеве ки ҳоло ба ҳайси сармураббии ин даста то марҳилаи анҷоми марҳилаи аввал ки ҳанӯз ин бозӣ ҳаштум, агар ҳаштум бошад пас як бозии дигар боқӣ мемонад, дар ин даста боқӣ хоҳад монд. Агар натиҷаҳое ки ҳоло гуфтам, Истиқлол бо Хуҷанд 1-1, Хуҷанд бо Равшан 0-0, Хатлон бо Хуҷанд 0-0 ва дар бораи он натиҷае ки пештар дошт аллакай ба шумо гуфтам. Хуб, боз як иштибоҳ аз ҷониби бозигарони дастаи Истаравшан аст. Инҷо дар бораи доварон ҳоле чизе нагуфтам, вале биёед як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Бале, инҷо бархурд аст, бархурди Нодирхон Камолов ва аз тарафи дигар инҷо дидем ҳамчунин бозингаре ки инҷо омад, ин маҳз Фирдавс Абдусалимов буд. Ҳоло ӯ дар назди тӯб асту аз ҳайати дастаи Хуҷанд тӯбро ба бозӣ медорад. Хуб, дар бозии имрӯза масъулият доранд довар дар майдон Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе, довари дараҷаи якум аст. Ба ӯ Ҳамза Шоимардонов аз Хуросон ва Комил Раҳмонов аз Ҷайҳун кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ Наврӯз Воҳидов аст. Ҳоло ҳуҷуми дастаи Хуҷанд буд, вале тӯбро гирифтанд ва аксулҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан боз як ирсоли ниҳоят Баланд ва дақиқ набуд. Юсуф Ишматов, нозири доварон, Субҳон Шодиев масъулияти комиссарии ин бозиро дорад. Хуб, бо ҳама шинос шудем. Ҳоло боз як ҳуҷуми футболбозони даста, бисёр олӣ вазъияте ки барои футболбозони дастаи ин ҷо Истаравшан буд, вале тавре дидем, Отабек Зокиров ин тӯбро хуб зери назорат қарор надод. Ҳоло бинед, имкон буд, ки як исте анҷом диҳад, вале хост бо зарбаи якбора тавонад, ки ба сӯи дарвозаи Шорух Қирғизбоев занад, аммо хато кард. Хуб, ин дақиқаи панҷум буд, ки мо аввалин зарбаро дар иҷрои футболбозони дастаи Истаравшан дидем. Хуҷанд то ба ҳанӯз хуб як зарба аз ҳолати маъмулӣ ё худ стандартӣ буд. Хуб, аз назари мо каме берун монд, вале ба ҳар нав ҳоло тӯб аз майдон берун баромадааст, мегӯяд довари вохӯрӣ Сканян. Маҳз ҳамин гӯшаи майдон бо ӯ зебост. Ҳоло хуб буд, Ҷаҳонгир Эргашев хост, ки боз тӯбро каме дуртар ба Шоҳрух Маҳмудхоҷиев диҳад, аммо тӯб аз майдон зада берун карда шуд. Сканян зуд тӯбро ба бозӣ медорад. Кароматулло Саидов бо Сканян рост ба майдони назди дарвоза, ва инҷо бубинед, Саидов метавонист ин тӯбро боз беҳтар нигоҳ дорад, аммо ин тавр карда натавонист ва футболбозони дастаи Хуҷанд тӯбро ба берунӣ майдон мезананд. Дар ҳолати осон тӯбро аз даст бозигарони Истаравшан медиҳанд. Далер Ёдгоров ҳоло каноре ки ҳуҷум мекунад, мегузарад хеле моҳирона, аммо муҳофизатгар ҳам инҷо ҳамту тӯбро аз даст намедиҳад ва зарбаи кунҷӣ ҳам хоҳад буд. Бале, инҷо довар имкон медиҳад, ки футболбозон бозӣ кунанд ва бори дигар инҷо ҳоло хуб хоҳем дид. Инҷо Ҷавоҳирбек Расулов буд, ки бо маҳз Далер Ёдгоров муқобилият нишон дод ва зарбаи аввалини кунҷӣ аз канори рост зарба зада мешавад. Муҳофизатгарон дар ҷояшон ҳастанд, вале боз як имконият барои Ҷаҳонгир. Ҷаҳонгир ба қафо ва зарба зада мешавад. Зарбаи беомодагӣ, зарбае ки метавонист боз беҳтар бошад, аммо тӯб аз майдон берун мешавад ва мову шумо Фатҳулло Бобоевро мебинем. Инҷо ҳоло боз футболбозони дастаи Истаравшан ин лаҳзаҳо чӣ гуна бозӣ мекунанд? Хуб, дар баҳсҳое ки буданд имрӯз, мегӯянд, дастаи Истаравшан аз нигоҳи касбияти футболбозоне, ки имсол ба даста гирифтааст, хеле баланд аст, вале натиҷа хеле заиф аст. Аммо Шоҳрухро бубинед, чӣ гуна бозӣ мекунад, нотарсона, бо ҷуръати баланд. Ман фикр мекунам, ки инҷо чун мебинем, Амирҷон Сафаров ҳамлагар аст ва зуд ба пеш меравад. Ҳарчанд ӯро дар хати нимҳимоят аст, аммо гумон дорам, ки инҷо ӯ дар хати пеш то ба анҷом бо Мбеке Себатш бозӣ хоҳад кард. Аммо ҳоло надидем, Нодирхон Камолов дар кадом ҳолат асту дар куҷо пайдо мешавад. Як лаҳзаи хуб барои Отабек Зокиров буд. Ҳоло боз инҷо як ист дар вохӯрӣ аст, маҳз дар муқобили Мбеке қоидаро вайрон мекунанд ва ин ҳамон Алишер Баротов аст, ки инҷо ба хатогӣ роҳ дод. Оста оста мебинед, варзишгоҳ дар он ҷое ки дурбинаҳои рӯбарӯ истодаанд, нишастаанд ва омадани мухлисон ба варзишгоҳ зиёд мешавад. Дар ин баробар ҳоло Алишер Баротов инҷо ба кӯмаки табибон ниёз дорад. Дар назди ӯ, шумо аллакай пайхас кардед, Амирҷон Сафаров аст. Футболбозони дастаи Истаравшан дар бозии гузаштаашон аз Равшани Кӯлоб ба мағлубият дучор шуданд ва тарзе ба ҷадвали мусобиқа назар мекунем, хайр, имрӯз масъалаи Истаравшан аз ҷумла Хуҷанд ҳам тақрибан дар мавқеъҳои на он қадар бароишон мувофиқ ҷойгир шуданд. Хуҷанд баъди 7 бозӣ ҳамагӣ 1 ғалаба дорад, 4 мусовӣ, 2 бохт, 5-4 натиҷаи тӯбҳояш ҳастанд ва 7 имтиёз дораду дар зинаи 7-ум аст. Дар ин баробар Эсхата 7 имтиёз дорад ва Регари Тадаз ҳам ҳамин миқдори холҳоро дорад ва аз Хуҷанд аз нигоҳи пирӯзиҳояшон ва натиҷаи тӯбҳояшон болотар меистанд. Хуб, агар гӯем ки Хуҷанд метавонад агар ба пирӯзӣ ноил шавад, ин даста аллакай мавқеашро дар ҷадвали мусобиқот беҳтар хоҳад кард. Хуб, дар ин рӯз ҳам дар баробари ин бозӣ дигар бозиҳо ҳаст. Хатлон бо Равшани Зафаробод ва Файзканд бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ мекунанд. Соати 6 як соат баъдтар бошад, Истиқлол бо Регари Тадаз қувва хоҳад озмуд. Ҳоло боз гузариши Ёдгоров аз канори чап. Рустам Хоҷаев муоина мекунад, чӣ пешниҳоде барои дастпарваронаш хоҳад кард. Ҳоло тӯб аз майдон берун шудааст ва Абдусалимов инҷо меояд барои партоби тӯб, ин корро анҷом медиҳад. Ҳоло боз Абдусалимов, хуб, боз инҷо қоидавайронкунӣ аз ҷониби бозигарони дастаи Истаравшан аст ва зарба зада хоҳад шуд. Инҷо мо дар ин ҳолат ҳоло як бори дигар, бале, ин Фирӯз Қараев аст. Фирӯз Қараев аст ки инҷо ҳоло Кароматулло Саидов бехато, беиштибоҳ. Бинед, Сканян чӣ гуна тӯбро аз назди пои бозикони Истаравшан мегирад. Ҳуҷуми дигари Чакалов, боз як гузариши дигар, Сканян ба ҳолати хеле хуб, вале инҷо бибинед чӣ кор мекунад Далер Ёдгоров. Имконияти хуб барои зарба задан барои ӯ ҳузур дошт, вуҷуд дошт, аммо ӯ ин корро накард, ба қафо партофт ва вазъияти бисёр ҳам хуб аз даст рафт барои хуҷандиҳо. Ҳуҷуми ҷавобӣ аст. Ин Амирҷон Сафаров, Амирҷон Сафаров бо Отабек Зокиров аст. Инҷо гузаришаш сад гузоштанд бехато. Чакалов хуб ором бозӣ мекунанд. Ҳоло фикр мекунам ки инҷо Наимҷон Иброҳимзода ҳам бояд хуб мавқеияти хубро интихоб кунад ва дуруст ирсоле ки ҳоло ӯ кард ба капитани даста Ҷонгир Эргашев, тӯбро дар ихтиёри бозигарони дастаи Хуҷанд боқӣ мегузорад. Бозиҳои ин дастаҳо дар ҳақиқат бисёр ҳам тезу тунд мегузаштанд. Аз замоне ки ин дастаҳо дар лигаи олии чемпионати мамлакат бозӣ мекунанд, бозиҳояшон диданию бисёр ҷолиб ҳам ҳаст. Хуб, ҳолати аввалини нобозиро дар ин бозӣ мо мушоҳида мекунем аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд. Ҳоло инҷо имконият дорем ки як бор, бале, бозбинӣ кунем. Ҳаст имконияте ки, бале, дар ҳолати нобозӣ буд бозигари дастаи Хуҷанд. Пеш аз ҳама ин ҳамон Далер Ёдгоров аст. Ино мухлисоне ҳастанд ки, дӯстони гиромӣ, барои хуш гузарондани вақти худ ба ин варзишгоҳ омаданд. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан қатъ мегардад. Чакалов бисёр хуб бозӣ мекунад бо Цканян. Акнун Цканян бо суръати баланд ба пеш меравад ва инҷо имконияти хуб барои Далер Ёдгоров аст. Ҳолати ғайрибозӣ нест, ҳуҷум идома меёбад. Зарба мезанад Далер, вале сад мегузоранд муҳофизатгарони дастаи Истаравшан ва тавонистанд ки ин ҳолати бисёр ҳам хатарнокро барҳам диҳанд, вале тӯб ҳамонҳо дар нимаи майдони Истаравшан буду ба пеш зада мешавад. Шорух Қирғизбоев, фишори Истаравшан инҷо эҳсос мегардад. Қариб буд ки ба хатогӣ роҳ диҳанд футболбозони дастаи Хуҷанд. Сканян Имконияти олӣ барои голзанӣ инҷо вуҷуд дошт. Сканян хуб эҳсос кард инҷо бозингаре ки дар канори чап пайдо шуда буд дар назди дарвоза. Ҳоло бори дигар мебинед, инҷо гузариши олӣ аст, вале дар охирин маврид Бекназаров бо зарбаи сар ин тӯбро ба берун мефиристад. Дуюмин зарбаи кунҷӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд. Сканян, имконияти зарба задан ҳаст. Саидов чӣ кор мекунад? Боз бармегардад ба Сканян. Хуб, муҳофизатгарон инҷо аллакай хеле зиёд шуданд. Бозигарони дастаи Истаравшанро дар назар дорам, ҳамоно Комил Саидов. Боз фишор аз канори рости майдон. Хуб, наздик намеоянд бозигарони дастаи Хуҷанд ва наметавонад. Инҷо тарзе мебинем, Шорух Маҳмуд Хоҷаев ба ӯ имкон намедиҳанд, ки ба сӯи дарвоза бигардад ва зарба аз масофаи дур, чун хати муҳофизат пур аз бозигарон аст ва имконияти ба пеш рафтан нест. Дар ин ҳолат Алишер тавонист аз дур зарба занад. Алишер Баротов зарбаш на, ин маъзарат мехоҳам, Далер Ёдгоров буд. Далер Ёдгоров бисёр зарбаи хуб зад. Ҳоло бубинед ин зарбаи тӯпвораш, вале каме баланд буд ва аз майдон берун рафт. Тӯб аз Бобоев ба беруни майдон меравад. Зуд бо дасташон бозӣ мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан, вале бибинед, инҷо шояд саросемагӣ бошад ё шояд мавлуди касбӣ бошад, ки футболбози дастаи Истаравшан тӯбро бисёр баланд мезанад. Шорух Қирғизбоев, ӯ дар ин поя Далерҷон Баротовро иваз кард, чунки хуб дидед, пайваста бозиҳое ки Хуҷанд мегузаронад, аз камбудӣ орӣ нестанд. Аз ин хотир ҳоло Шорух дар дарвоза ҳаст ва маҳз ба ӯ боварӣ дорад Рустам Хоҷаев. Сканян, бори дигар ирсоли тӯб ба майдони назди дарвоза. Хуб, инҷо хатогӣ аз ҷониби бозигари дастаи Истаравшан содир шуд, вале аллакай хатогиро доварон каме барвақттар диданд. Дар хати пеш танҳо Мбеке аст. Ҳоло ҳуҷум идома меёбад. Амирҷон Сафаров ба канори рост ва ирсол инҷо хеле хуб шояд буд аз Фирӯз Қараев, вале тӯб то ба бозигарони дигар нарасид, сад гузошта мешавад. Бори дигар Фирӯз Қараев, бори дигар як партоби дигар ба сӯи дарвозаи дастаи Хуҷанд ва инҷо як зарбаи кунҷӣ ҳосил мешавад. Аввалин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи Истаравшан ва тавре мебинем, ҳамаи муҳофизатгарон инҷо аллакай ҷобаҷо ҳастанд. Футболбозони дастаи Истаравшан ҳам ба майдони назди дарвоза меоянд ва мебинем Эммануэл Тичет, бозигари қоматбаланд, ва Алишерро ба мо нишон медиҳанд. Алишер Фозиловро, ки мехоҳад дасташ дар зинаҳои болои чемпионати мамлакат бошад, аммо ба ӯ ин кор даст намедиҳад, чунки худаш дар майдон нест. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигари Истаравшаниҳо ва ҳолати ғайрибозӣ каме барвақттар вуҷуд дошт барои бозигарони дастаи Истаравшан. Ҳоло бубинед, бале, дар ҳақиқат инҷо Мбеке дар ҳолати ғайрибозӣ буд ҳангоми ирсоли тӯб. Мухлисони, фикр мекунам, ки ҳар ду даста инҷо ҳастанд, ҳам Хуҷанд ва ҳам Истаравшан, вале ҳоло он солҳое ки ман аз Истаравшан бозиҳоро шарҳ медодам, пой бар рост тақрибан то 20 ҳазор тамошобин барои дидани бозии дастаи Истаравшан меомад, аммо Истаравшан давраи на он қадар хуби худро ҳоло мегузаронад ва ин борҳо бо ин даста рух додааст, ки аз чемпионати Тоҷикистон ба канор равад. Албатта, ин пеш аз ҳама вазъиятҳои молӣ буд, аммо Мо мебинем, ки бо омадани Алишер Фозилов бисёр ҳолатҳо дигар шуданд. Рустам Хоҷаев ҳам то охири ин марҳала бо даста аст. Агар роҳбарон будани ӯро дар даста дуруст шуморанд, пас ӯ бо Хуҷанд боқӣ хоҳад монд. Аммо Хуҷанд дар даврае, ки ба бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё меравад, онҷо хуб мо шумо интизор мешавем, ки чӣ тағйиротҳое хоҳад шуд. Ҳуҷуми истарафшаниҳо дар ин ҷо қатъ мегардад. Абдусалимов оромона хеле хуб мегузарад. Ин ҷо дақиқаи 20-ум ҳам паси сар шуд ва умед хеле хуб ирсол аст барои Цканян. Мерасад ба тӯб, аз муҳофизатгар мегузарад, бисёр олӣ бозӣ мекунад, вале ин ҷо касе ба ӯ кӯмак намерасонад. Хост боз аз як бозигари дигар, Эммануэл Кичет, гузарад, вале бо ҷуссаи калонаш ӯ нагузошт, ки Сканян ба комёбӣ муваффақ шавад. Хуб, алҳол бозие, ки мо, дӯстони гиромӣ, тамошо мекунем, ба назар чунин мерасад, ки суръаташ паст нест. Бори дигар Сканян ба марказ. Хуб, имконияти хуб боз барои Далер. Далер ба қафо, Саидов, Кароматло Саидов. Боз як имконият ва инҷо нотарсона зарба мезанад. Шорух буд. Як маротибаи дигар инҷо дар ин маврид фикр мекунам, ки ҳолати хуб ҳам буд инҷо барои Шорух Маҳмуд Ҳоҷиев. Ба қафо, оҳиста оҳиста ҳоло Ойбек Абдуғафоров ва капитани дастаи Хуҷанд маҷбур мекард, ки тӯбро аз даст диҳад. Чакалов, Бобоев ба марказ, Кароматло Саидов инҷо ва дар муқобили ӯ хато мекунад, аммо Кароматло Саидов бошад, инҷо бисёр ҳам дағалӣ мекунад дар муқобили Амирҷон Сафаров. Амирҷон Сафаров яке аз бозигароне буд, ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам солҳои қаблӣ бозӣ кардааст. Ҳоло бубинед, бале, инҷо пеш аз ҳама хатогӣ аз ҷониби Амирҷон Сафаров буд. Кароматло Саидов бояд чунин дағалӣ намекард. Албатта, мо мебинем, ки вақтҳои охир дар ин баробар дар одоби футболбозон ҳам тағйирот ворид бояд карда шавад, чунки ҳолатҳое ҳастанд, ки бо доварон баҳс мекунанд, ҳолатҳое ҳастанд, ки хуб, бале, он ҷо қоида дар ҳақиқат вайрон карда шуд. Бояд интизор шуд, ки қазияи довар чи аст. Ва Амирҷон Сафаров ҳам аз ҷониби Нурматов ҳоло огоҳӣ мегирад. Огоҳӣ корти зард не, балки даҳонӣ, шифоҳӣ ба ӯ гуфта мешавад, ки як бори дигар такрор кунӣ, ҳатман ҷазо хоҳӣ гирифт. Тӯб дар марказ аст. Наимҷон Иброҳимзода ба канор бо Алишер Баротов бозӣ мекунад. Хуб, боварии Рустам Хоҷаев маҳз ба ҳамин бозигарон аст, ки ҳоло мо шумо мебинем. Далер ба ин тӯб намерасад. Бале, суръати баландаш аз тӯб пасттар аст, аз суръати тӯб поёнтар аст. Хуб, дастаи Хуҷанд, дӯстони гиромӣ, дар ин мадор ҳамагӣ панҷ тӯб задааст ва аз дарвозааш чор тӯб гирифтааст. Панҷ тӯб ин кам аст барои дастае, ки барои Лиги чемпионҳо мубориза мебарад. Ва аз тарафи дигар бубинед, ки дастаи Хуҷанд аз Дилшод Бозоров, имсол ҳоло Рустам Хоҷаев ба мо нишон дода мешавад, бисёр ҷиддӣ ба майдон назар мекунад. Назараш бисёр ҳам тез аст, ки чӣ гуна бозӣ мекунанд шогирдонаш. Кароматло Саидов боз ба қафо бо Абдусалимов ва сипас муҳофизатгарон тӯбро ба пеш равон мекунанд, аммо ҳуҷум идома дорад. Эргашев бисёр хуб. Сканян аз канори чап ба рост, аз канори рост баръакс ба чап мегузарад ва дар ин ҷо дар хати пеш Футболбозони дастаи Хуҷанд муваффақ нестанд. Якдигар фаҳмияшон каме ҳам намерасад. Ба ин нигоҳ накарда. Ҳоло боз Фирӯз Қараев аст. Фирӯз Қараев тӯбро ба қафо, сипас бори дигар Қараев ва ин ҷо хато мекунад, ба Сканян медиҳад. Сканян ҳам дар навбати худ ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва ҳуҷуми Отабек Зокиров. Бисёр партофти хуб ба Амирҷон Сафаров. Амирҷон Сафаров натавонист ба ин тӯб расад, аммо зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони дастаи Истаравшан ва ин хатарнок хоҳад буд. Шорух ҳоло инҷо дарвозабони дастаи Хуҷанд кӯшиш мекунад, ки ҷобаҷо гузорад футболбозонашро. Ҳусейн Нурматов бошад зарбаро иҷро мекунад. Бисёр ҳам хуб буд, бисёр ҳам зарба ҳам хуб зада шуд инҷо, аммо футболбозони дастаи Хуҷанд инҷо хуб муҳофизат карданд. Инҷо маҳз ҳамин Отабек Зокиров буд, ки зарба зад. Такрор ки шуд, ҳоло хоҳем дид. Шорух Қирғизбоев дар гузаштаи наздик Амирҷон Сафаров, ки ҳоло барои ин тӯб мубориза мебурд, яке аз бозигарони босуръати Тоҷикистон буд. Дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонон бозӣ мекард. Ҳоло бубинед, хеле тӯбро моҳирона мегирад истаравшаниҳо ва Ойбек Абдуғафоров ва садгузории Абдусалимов хато аст инҷо. Ҳатман корти зард бояд бошад. Бале, бисёр ҳаракати ноҷо кард Фирдавс Абдусалимов, легионери ӯзбекистонӣ, ва дар дақиқаи 27-ум корти зард мегирад. Аз ин нуқтае ки ҳоло тӯб гузошта мешавад, гол задан мумкин аст. Ҳоло бори дигар бубинед, бисёр инҷо Қараевро зада аз пои афтонд ва 100% Рустам Нурматов инҷо дуруст қарор мебарорад, ки ин бисёр ҳам дағал буд. Суръати баланд барои бозингари дастаи Истаравшан имкон медод, ки боз ҳолати хубро дар назди дарвоза ба вуҷуд орад. Отабек Зокиров зарба мезанад ва ё худ Фирӯз Қараев. Кадоме аз инҳо ҳоло як лаҳза мутаваҷҷеҳ мешавем. Капитан бармегардонад, зарбаи сахт ҳам буд, вале тӯб боз ба Қараев бармегардад ва ӯ имкон медиҳад, ки тӯб аз майдон равад. Ва пас аз ин садоҳое ки ҳоло шунидем, инҷо мухлисони Истаравшан нишастанд, ки бо он амале ки нишон дод Қараев, кафкӯбӣ ҳам карданд. Далер Ёдгоров, на, ин Ҷаҳонгир аст. Ҷаҳонгир ба марказ, ба Чакалов, бори дигар тӯбро мегирад Ҷаҳонгир. Гузариш бо хуст бо инҷо беҳтар бозӣ кунад, ба ӯ муваффақ нашуд, аммо акнун ҳолати нобозии сеюм дар ин вухӯрӣ аст. Ба ҳайси капитан ҳоло алҳол мо дар ҳайати дастаи Истаравшан Хуршед Бекназаровро мебинем. Бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон буд ва ҳоло дар дастаи Истаравшан бозӣ мекунад. Дар дастҳои хориҷи кишвар ҳам хеле зиёд бозӣ кард. Мо ҳамеша зери назари мо буд, вале чӣ мегӯед, ки дар он чемпионатҳое ки онҳо бозӣ мекунанд, Имрӯз сатҳи футболашон на он қадар боло рафтааст, хуб мисли Тоҷикистон ҳастанд. Бори дигар Далер Ёдгоров ирсол ба Цканян. Цканян хуб тӯбро хуб муоина кард, фикр кард, аммо инҷо Ҳусейн Нурматов аст ва дар натиҷа боз тӯб аз назди пои Истаравшан бо хатогӣ гирифта мешавад. Бубинед, инҷо Алишер Фозилов, директори клуби футболи Истаравшан, ба ҳайси мураббӣ ҳоло дастур медиҳад ба футболбозонаш. Паркасро аз кор ҷавоб доданд. Хуб, паркасе ки мехост инҷо Истаравшанро ба қуллаҳои баланд барад, олӣ барад, аммо натавонист. Таҳти роҳбарии ӯ даста ба чизе қодир нашуд, аммо ҳуҷуми хеле олӣ аз ҷониби Истаравшан буд, вале бубахшед, Хуҷанд буд, аммо Фатулло Бобоев дарвозабони мумтоз аст. Фатулло чанд вақт аст, ки дар ҳайати дастаҳои лиги олӣ бозӣ мекунад, дар Регар-ТадАЗ, дар Равшан, дар дастаҳои хеле зиёд бозӣ кардааст ва имрӯз боз ба Истаравшан омад. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар аз ҷониби Цканян бо Нурматов аст. Хуб зарба мезанад, аммо касе нест. Ирсоли хуб буд, Далер каме пеш рафт. Инҷо бале, дуруст мегӯяд ҳоло Рустам Хоҷаев ҳам фарёдашро шунидед. Каме каме ҳам Далер пештар рафт. Чунин зарбаҳо ба муҳофизатгар ҳам бархӯрад, ворид тури дарвоза шуданаш мумкин аст. Ҳоло боз Бобоев тӯбро гирифт бо Кароматулло Саидов. Ба қафо Бобоев бори дигар хеле моҳирона гузашт. Ин бале, ин тараф Эргашев зарба задан мумкин аст, касе халал намерасонад, аммо инҷо бубинед, Эргашев дигаргуна фикр кард, на мисли мо ки зарба бояд занад. Дар натиҷа ҳоло баъди ним соати бозӣ ҳисоб шуда нашудааст. Беке мубориза бо Алишер, тӯбро мегирад, зарба ҳам мезанад, вале ду муҳофизатгар сад мегузоранд. Дар агар ба вазъиятҳо назар кунем, он қадар вазъиятҳои зиёди голзанӣ дар ин бозӣ ҳузур надорад. Бори дигар ба Себачу ва Алишер Баротов маҷбур аст, ки тӯбро зада аз майдон берун кунад. Алишер Баротов, ино як гурӯҳ бозингароне ҳастанд, ки ба ҳайати дастаҳои ҷавони Тоҷикистон даъват шуда буданд ва ҳоло акнун дар он ҳоле ки ба дастаи Хуҷанд омад ва дар ин ҷо мавқеияти хос пайдо кард. Шорух ва чаро ҳамин гуна бояд зарба зад Ҳусейн Нурматов? Бояд ӯ тӯбро нигоҳ медошт, дарвозабон хеле пеш баромада буд ва баъдан зарбаи хуб, хуб агар сахт не, пас зарбае ки манфиатнок бошад. Беке Себат ҳоло аз табибон кӯмак мехоҳад. Нурматов дар назди ӯ аст. Ҳоло бубинед, инҷо чӣ ҳолат буд? Бале, ба ӯ касе халал дарасонидааст, наздик ҳам набуд ки лат бардошта бошад. Хуб, мушакҳои пой албатта дар ин бозие ки ҳоло ҳаво каме ҳам бошад гармтар аст, дард мекунанд, лат мебардоранд, имкон намедиҳанд ки ба пеш равад. Хуб, бале, Шорух, инҷо Шорух аст. Ҳамон ҳолати охиронро онҳо бо ҳам бо капитан Эргашев ҳоло баҳс мекунанд, ки чӣ гуна ҳолати хуб буд барои зарба задан, аммо касе зарба назад. Мавқеиятҳои голзанӣ дар ин вохӯрӣ хеле каманд. Бозӣ аслан аз як даста ба дастаи дигар меравад. Бо агар гӯем ки яке аз дастаҳо бартарии комил дорад, ин тавр нест. Себатшу бозиро идома медиҳад ё ки не? Агар ӯ ба бозӣ надарояд, пас инҷо ҳастанд дигар бозигароне ки ба ҷои ӯ ба майдон хоҳанд омад. Инҷо Саид Мухтор Азизов як ҳамлагар дар ҳайати дастаи Истаравшан боқӣ мондааст аз дар қатори онҳое ки дар эҳтиёт бозӣ мекунанд. Шорух ин шӯхиомез ҳамин гуна кард, ки мухлисонро як таҳаллука андозад. Ҳолати мушкил набуд барои дарвозабон ва Ҳусейн Нурматов бори дигар иштибоҳ мекунад. Чакалов тӯбро дур бо дасташ ба пеш мезанад, вале дар ин ҷо тарзе дидем қоида дар муқобили Ойбек Абдуғафоров вайрон карда мешавад. Ҳоло бори дигар инҷо ҳамон Шорух Муҳаммадҳоҷиев, ҳамлагари дастаи Хуҷанд, ки хеле қафо меояд барои муҳофизат кардани дарвоза, ва Ҳусейн Нурматов ирсоли тӯб ба майдони назди дарвоза. Себатчу бори дигар боз як ирсоли дигар, аммо Шорух дар ҷояш аст. Чунин зарбаҳое ки ҳоло зада мешаванд барои Шорух он қадар хатарнок нестанд. Мо дар бораи Хуҷанд дар зинаи ҳафтум буданаш гуфтем. Истаравшан дар зинаи нӯҳум аст. Дар зинаи нӯҳум аст, 6 бозӣ гузаронидааст, 1 ғалаба, 1 мусовӣ, 4 бохт, 7 6 тӯбҳояш ҳастанд ва 4 имтиёз дорад. Хуб, дар сурати чун як бозӣ аз дигарон камтар гузаронидааст, мисли Регард, мисли инҷо, мисли Эсхата як бозӣ кам гузаронидааст, Файзкан 6 бозӣ, Равшани Кӯлоб ва клуби марказии варзиши Артиш ин дастаҳо 6 бозигӣ гузарониданд. Ҳарчанд ҳоло даври ҳаштум аст. Хуб, аз чӣ бошад ки футболбозон пояшон мелағжад. Далер буд инҷо, Бобоев ҳангоми тӯбро равон кардан пой ғеҷ рафт. Ва акнун чӣ? Муҳофизатгар тӯбро ба беруни майдон мезанад. Чакалов инҷо зуд бубинед, инҷо Цканян бо умеди қабул кардани тӯб ба пеш тохт, аммо тӯб ба ӯ фиристода нашуд. Ҳоло Ҷаҳонгир бошад зарба мезанад. Бисёр дар мавқеияти хуби зарба задан дошт, зарбааш баланд рафт. Ҳоло бубинед, аз Ойбек хеле хуб гузашт, баъдан муил кард тӯбро ба пои чап ва зарба зад. Фатулло Бобоев дарвозабони дастаи Истаравшан бошад. Ҳоло муҳофизатгаронро мегӯяд, ки чӣ гуна шумо чунин имкониятҳоро барои капитани дастаи Хуҷанд медиҳед. Боз як иштибоҳи дигар дар марказ дар муқобили Наимҷон Иброҳимзода. Бобоев ба канори чап меравад бо Абдусалимов. Далер Ёдгоров. Далер Ёдгоров гӯяд ин кӯшишҳои сеюмаш аст, ки мехоҳад аз муҳофизатгар гузарад, аммо ин амал ба ӯ даст намедиҳад ва Себатчуро инҷо аз рӯи қоида нигоҳ намедоранд ва зарбаи ҷаримавӣ аст. Ҳоло як бори дигар бибинед, вале сар мегузарад боз Алишер дар муқобили Себатчу. Алишер бозӣ мекунад. Ин дуюмин маротиба аст, ки бархӯрди ин бозигарон ба чашм мерасад. Ирсол Шорух, вале аз дасташ раҳо кард, вале зуд тӯбро мегирад. Хуб, агар ба назар нагирем, ки Истиқлоли Душанбе, ки ҳамагӣ 2 бозӣ барпо кардааст, ин даста ҳам ҳоло ба пирӯзӣ ноил нашудааст, 2 мусовии пай дар пай. Пас месазад гуфт, ки Истиқлол агар бозиҳояшро баргузор кунад ба боло меравад ва Истаравшан дар ҷои охир аст. Равшани Зафаробод, Хуҷанди Хуҷанд, ин дастаҳои вилояти Суғд аз зинаи шашум то нӯҳум ҷойгир шуданд. Эсхата як пирӯзии хеле олӣ дошт, ки он ҳам қариб боис шавад, ки сармураббии клуби марказии варзиши Артиш Амин Субҳонӣ аз мансаб истеъфо диҳад. Амирҷон Сафаров қоидаи бозиро вайрон мекунад. Хуб, барои Чакалов дарднок аст. Бубинед, Бале, инҷо пояшро хеле нодуруст зер кард, аммо Чакалов инҷо нишон медиҳад, ки аз ронаш инҷо лат бардоштааст. Ва футболбозони дастаи Хуҷанд худашон инҷо ҳоло капитан дастур медиҳад, ки ба беруни майдон барояд, чунки вақт рафта истодааст. Мухлисон интизори гол ҳастанд, онҳое ки ба ин майдон омаданд. Бори дигар бибинед, Далер Ёдгоров тӯбро аз даст медиҳад. Нисбат ба соли гузашта Далер имсол ҳоло худро нишон намедиҳад. Дар бозиҳои соли гузашта бисёр ҳам имконияти фарох дошт, ҳатто ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам даъват карданд. Хуб, ба довар мегӯяд, ки инҷо буд бархӯрд, қоида вайрон шуд, аммо намедонам, довар ин бархӯрдро эҳсос накард. Дақиқаи 41-уми вохӯрӣ аст, дӯстони гиромӣ, дар вохӯрии даври ҳаштуми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Олӣ. Гузориши мустақими моро шумо аз варзишгоҳи бистсолагии Истиқлоли Тоҷикистон аз шаҳри Хуҷанд тамошо мекунед. Бозии байни дастаҳои Хуҷанд ва Истаравшани вилояти Суғд. Ду дастаи вилоят бо ҳам рақобат доранд. Ҳоло ки гуфтам, дастаҳои вилояти Суғд дар ҷадвали мусобиқот дар зинаҳои поёнӣ ҷойгир шуданд. Ҳоло бибинед, боз як гузариши дигар аз ҷониби футболбозони дастаи Соҳили Сир, аммо ба комёбӣ муваффақ намешаванд. Бобоев ба пеш меояд. Як чиз дигарро, дӯстони гиромӣ, мехоҳам, ки имрӯз хабари он расид, ки ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба бозиҳои интихобии чемпионати Осиё, Ҷоми Осиё муайян шудааст ва сармураббии нави дастаи Тоҷикистон Петр Шигрт ин бозигаронро ба ҳайат даъват кардааст. Инҷо чун ман мехоҳам бифаҳмам, ки аз дастаи Хуҷанд нафаре ҳаст ё нест, то ҳол надидам, аммо биёед як бор гӯям, ки киҳо ҳастанд дар ҳайати дастаи мунтахаб, ки мо шумо дар вақти ин ист бифаҳмем. Дарвозабонҳо Рустам Ятимов бо Нуриддин Ҳасанов аз Истиқлол, Сафармад Ғафуров аз Регри Тадас, дар хати муҳофизат Ваҳдат Ҳанонов бо Манучер Сафаров аз Персиполис. Ҳоло бибинед, инҷо гузариши Бобоев буд. Давронҷон Эргашев Бунёдкор, Сиёвуш Асроров Раҳматгонҷ Бангладеш, Зоир Ҷӯрабоев Сурхон Ӯзбекистон, Ахтам Назаров, Алиҷон Кароматуллозода, Далер Имомназаров аз Истиқлол, Меҳрубон Каримов аз Пеликан Туркия, Меҳрубон Каримов. Ними муялгарон Алишер Ҷалилов АГМК Ӯзбекистон, Парвизҷон Умарбоев Локомотив Пловдив Булғория, Эҳсони Панҷшанбе Навбаҳор Ӯзбекистон, Амирбек Ҷӯрабоев Юнайтед Сити Филиппин, Комрон Турсунов Черчил Бразерс Ҳиндустон, Муҳаммадҷон Раҳимов, Шаҳром Сулаймонов, Шервонӣ Бабачоев аз Истиқлол, Парвиз Боқиохунов аз Хатлон, Алиҷони Айнӣ аз Регри Тадас. Ҳоло дар ин ҳол футболбозони дастаи Хуҷанд, ки номашон дар қатори футболбозони дастаи мунтахаб нестанд, ба пеш мераванд на то ба охир. Дар қатори ҳамлагарон Шериддин Бобоев, Мактарал Қазоқистон, Шаҳром Самиев, Торпедо Белаз Беларус. Ва инҷо ҳама корро ман фикр мекунам, ки бозигари дастаи Хуҷанд кард, Шоҳрух Маҳмудоҷиев, аммо касе дар назди дарвоза пайдо нашуд. Хуб, Манучер Ҷалилов Истиқлол, Нуриддин Ҳамроқулов Хатлон. Аз дастаи Хуҷанде, ки инҷо ҳоло бозӣ дорад, касе нест. Пештар Наимҷон Иброҳимзода даъват шуда буд. Инҷо Шоҳрух Қирғизбоев дар ин даста даъват буд. Ҷаҳонгир Эргашев ҳамчунин. Яъне мебинем, ки аз ин бозингарон ягон нафар аз дастаи Хуҷанд нест, аз Истаравшан ҳамчунин. Ҳоло Алиш бисёр хуб бозӣ мекунад инҷо. Амирҷон Сафаров тӯбро ба қафо ба Нурматов ирсол ба Себачу. Инҷо муҳофизатгарон аллакай. Хуб, Фирдавс ҳоло корти зард мегирад. Ин корти дуюми зард дар бозии имрӯза аст, дӯстони гиромӣ. Аз ин пеш Фирдавс Абдусалимов аз дастаи Хуҷанд корти зард гирифта буд. Фирдавс дуюмин бозигаре аст, ки имрӯз бо корти зард муҷозот мешавад. Хуб, бубинед, бале, тӯбро қабул бояд мекард инҷо бозигари дастаи Истаравшан Нурматов. Ва акнун таваҷҷӯҳ ба Фирӯз Қараев. Фирӯз Қараев аз канори чап ҳам ва аз канори рост ҳам зарба зада буд. Ҳоло боз ин зарбаи дуюме аст, ки аз стандарт ӯ иҷро мекунад. 7 нафар бозигарони дастаи Истаравшан дар майдони назди дарвоза ҳастанд. Зарба зада мешавад ва бубинед, боз як зарбаи кунҷӣ ҳосил мешавад. Сканян инҷо сад гузошт барои зарбаро иҷро кардани бозигари дастаи Истаравшан, маҳз ҳамин Фирӯз Қараев. Ва Фирӯз Қараев ҳоло фикр мекунам, ки инҷо Амирҷон Сафаров буд, Сканян якдигарро хуб намефаҳманд. Ҳоло бубинед, дар суҳбат ҳастанд, дар ҳоле ки бояд зарба зада шавад. Ҳусейн Нурматов, довар ҳамаро ҷобаҷо мекунад, худаш ҳам дар назди майдони назди дарвоза аст. Зарба зада мешавад ва Қирғизбоев дар ҷояш аст ва Себатчу инҷо, бале, инҷо хуб, он қадар хуб бозӣ намекунад. Ҳоло бубинед як бори дигар. Хуб, дар ҳолати парвоз буд ва барои ҳамин ҳам ӯ худро нигоҳ дошта дигар наметавонист. Тӯб аз бозигарони дастаи Истаравшан ба беруни майдон меравад ва 1 дақиқа аз 2 дақиқа илова шуда буд барои қисми аввали вохӯрӣ ва инҷо ҳам ба поён мерасад. Қисми аввал бенатиҷаи, яъне бе кушодани ҳисоб, 0-0 ба поён мерасад. Мо ин қисмро бе дидани гол ҷамъбаст мекунем, лаҳзаи танаффус мекунем ва бармегардем ба ин бозӣ байни дастаҳои Хуҷанд ва Истаравшан. Ба Фирӯз Қараев мансуб дониста мешавад. Барнав, дӯстони гиромӣ, мо дар ин бозие, ки ҳоло инҷо як шукӯҳу шаҳомати мухлисон буд, ки чанде пештар мо муоина кардем, инҷо гурӯҳи мухлисон барои боз ҳам тезтуз шудани бозӣ ва ҷолиб шуданаш инҷо кӯшиш мекунанд, ки бо амалҳои худ, ки инҷо ҳам дудмонӣ асту дудҳои ранга барои зебогӣ таваҷҷӯҳи ҳам мухлисону ҳам онҳое, ки телевизор инҷо гузоришро тамошо мекунанд, бубинанд. Вале то ҳол голро мо надидем. Чизи аз ҳама муҳим, ҳоло Далер инҷо қоида вайрон нашудааст. Тӯбро аз назди пои Далер мегиранд. Сиебачу мубориза барои тӯб бо Алишер аст ва дар қисми аввал ҳам бештар Алишер хатоҳои зиёд содир кард дар муқобили Себачу ва ҳоло бошад, тавре дидем, инҷо Себачу ҳам ба Далер дарафтод, дар назар дорам барои гирифтани тӯб, ва боз хато кард. Ҳуҷуми дастаи Хуҷанд, Эҳсон Бобоев, партоби хеле моҳирона ба майдони назди дарвоза. Мо тарзе дидем, инҷо ҳамон ҳолати пешинаро ба мо нишон медиҳанд. Инҷо пеш аз ҳама ман фикр мекунам, ки капитани даста инҷо каме ба Далер Ёдгоров халал расонд. Ҷаҳонгир Эргашев, Ҷаҳонгир Эргашев дар ҳоле онҷо пайдо шуд, ки аллакай тӯбро аз даст дода буд Далер Ёдгоров. Футболбозони дастаи Истаравшан, Хуршед бо як ирсоли дурударозаш аз назди дарвоза мехоҳад тӯбро ба ҳамлагарон расонад. Инҷо ҳоло Амирҷон Сафаров тӯбро дар дасташ дорад, бозигаре, ки аллакай дар ҳама дастаҳо тақрибан буд. Дар Кӯктош ӯро дидем, дар Регари Тадаз, ҳоло бошад боз дар Истаравшан, дар Хуҷанд ҳам буд. Аз дур зарба мезананд бозигарони дастаи Истаравшан, муваффақ намешаванд. Як зарбаи хуб назарногир аст, яъне мувофиқ нест барои тамошои кайфияти ҳам мухлисону ҳам мову шумо, ки инҷо ин бозиро тамошо мекунем. Бозӣ баробар аст. Ҷаҳонгир дар маркази майдон тӯбро ба пеш мепартояд. Як имконияти хеле хуб барои Ёдгоров фароҳам омаданаш мумкин буд, аммо инҷо ҳоло фишор меоранд бозигарони дастаи Хуҷанд, Кароматулло Саидов, ва боз як имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд аст ва бубинед, ҳолати хеле хуб барои Шоҳрух Маҳмудхоҷаев инҷо пайдо шуд, легионери ӯзбекистонии дастаи Хуҷанд. Бибинед, гузариши хеле хубаш дар якдигарфаҳмӣ бо Далер Ёдгоров инҷо эҳсос кардид. Хуб бозӣ кардан. Ин яке аз ҳолатҳои хуби ба ҳамдигар партофтани тӯбро дар ин мадори бозӣ мо тамошо кардем. Дар қисми аввал чунин ҳолатҳоро надида будем. Хуб, ба ҳар нав, биёед як бори дигар бо ҳайати дастаҳо, ки дар майдон ҳастанд, шинос мешавем. Тағйирот нест аз ин ҳолате, ки ҳоло мо мебинем. Футболбозони дастаи Хуҷанд бо ҳамон ҳайате, ки доштанд, дар майдон ҳастанд. Шоҳрух Қирғизбоев, 50, дар дарвоза аст. Фирдавс Чақалов, рақами 21, ин муҳофизатгарони дастаи Хуҷанд ҳастанд. Наимҷон Иброҳимзода, Алишер Баротов ва Фирдавс Абдусалимов, легионери ӯзбекистонии дастаи Хуҷанд. Ҳоло биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба футболбозони дастаи Истаравшан. Ирсол ба майдони назди дарвоза, Шоҳрух Қирғизбоев хеле хуб инҷо тӯбро бармегардонад. Сканян дар қисми аввал намоён буд, ҳоло бошад ба хатогӣ роҳ дод, вале тӯб аз майдон берун меравад. Хуб, дар хати миёна Эҳсон Бобоев, ҳаштум, Кароматулло Саидов, рақами 77, Ҷаҳонгир Эргашев, 62, Сергей Сканян, 97, Далер Ёдгоров, 18 ва Шоҳрух Маҳмуд Ҳоҷиев, рақами 10 аст, ки дар хати ҳуҷум қарор дорад. Далер Ёдгоров ҳам ба ҳайси ҳамлагар инҷо ёд мешавад. Ду ҳамлагар аз дастаи Хуҷанд бо тактикаи 4-4-2 бозӣ мекунанд ҳар ду даста. Сармураббии даста Рустам Хоҷаев, Фаррух Марофиев ба ӯ кӯмак мерасонад. Дар қисми аввали вохӯрӣ Фирдавс Чақалов ва Фирдавс Абдусалимов, фирдавсҳо, аз ҷониби довар бо корти зард огоҳонида шуданд. Ин ҳайати дастаи Хуҷанд буд. Дар ҳайати даста тағйирот гуфтем дар қисми дуюм ба вуҷуд наомадааст. Ҳайати дастаи Истаравшан дар бозии имрӯза чунин аст: Фатулло Бобоев дарвозабон рақами 16, Эммануэл Тичет рақами 6 дар хати муҳофизат аст бо Ҷавоҳирбек Расулов 18 ва ҳамчунин Ойбек Абдуғафоров 29 ва Хуршед Бекназаров 19. Рақами 12 Ҳусейн Нурматов дар хати миёна бозӣ мекунанд, Фирӯз Қараев 78, Отабек Зокиров 7. Ҳоло боз тӯб дар маркази майдон аст. Футболбозони дастаи Хуҷанд, аммо довар мегӯяд, ки инҷо тӯб ба даст бархӯрдааст ва бояд Истаравшан ҳоло себат шуд, бале зарба зад ва инҷо дар ҳамин ҳолат Наимҷон Иброҳимзода бо дасташ бозӣ кард. Дар хати ҳуҷум Нодирхон Камолов рақами 94 ва Мбеке Себачу 9. Аммо дар асл ҳоло як ҳуҷуми хеле зебои Истаравшан аст. Инҷо чӣ ҳолате буд, ки Себачу ҳуҷумро давом надод ва инҷо ист дар бозӣ аст. Ҳоло як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем, мегӯяд чизе, бале, дар ҳақиқат ҳолати қоида вайрон кардан инҷо ҷой надошт, вале довар қарор баровард, ки инҷо дар муқобили Наимҷон Иброҳимзода қоидаро вайрон карданд. Табиб ҳам ба майдон даъват карда мешавад ва кӯмак ниёз дорад. Хуб, имрӯз Алишер Фозилов, директори клуби Истаравшан, ба ҳайси ҳам фикр мекунам, ки чун дар майдон ҳасту дастаро роҳбарӣ мекунад, дирижёрӣ мекунад, ба як маънои дигар ба ҳайси сармураббӣ инҷо фаъолият мекунад, аммо Акбар Бердиқулов иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста аст. Аз чӣ бошад, ки Хуҷанду Истаравшан ду дастаи соҳили Сир дар бозиҳои охирашон ба пирӯзӣ муваффақ шуда наметавонанд. Ҳарчанд мо ҷилои бозии Истаравшанро дар даври аввал дар муқобили Файзканд, ки бо ҳисоби 5-0 ҷамъбаст шуд, дидем ва баъди он гӯё ки чашм расид ба бозикунони дастаи Истаравшан, ки ба худ намеоянд. Ҳам дар майдонашон ба бохт рӯбарӯ мешаванд ва ҳам дар сафар. Ҳоло бошад ҳисоб кушода нашудааст, 0-0 дар бозии байни дастаҳои Хуҷанд ва Истаравшан. Аз назди дарвоза тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Фатулло Бобоев, Фатулло Бобоев ҳоло дар бораи ин бозингар ҷустуҷӯ кардам, ки соли гузашта дар куҷо бозӣ кард. Хуб, дар ягон дастаи лиги олӣ номашро пайдо накардам. Хуб, ба ҳар нав бозигари хеле ҳассос аст, дар бозиҳои дастаҳои мунтахаби ҷавонон наврасонам бозӣ кардааст. Имрӯз ду дарвозабонҳо бо номи Бобоев дар ҳайати дастаи Истаравшан ҳастанд ва ҳардуяшон ҳам дар ин майдон бозӣ карданд. Бори дигар Далер Ёдгоров тӯбро зада аз майдон берун мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан. Зарбаи кунҷӣ, ин шумори зарбаи кунҷии Хуҷанд имрӯз ҳоло ба 3 адад расид. Дар ин баробар мо аз Истаравшан ҳам, аз ҷониби Истаравшан ҳам ду зарбаи кунҷиро дидем ва чӣ натиҷае нест. Алҳол зарба зада мешавад. Ҳолати нобозӣ аст инҷо. Бибинед капитани даста чӣ гуна хеле хуб Ҷашғонгир Эргашев инҷо ӯро хуб дид. Инҷо Далер Ёдгоров барои ӯ ҳангоми зарба заданаш ҳолати ғайрибозӣ ё худ нобозӣ пайдо шуд. Ҳолати ғайрибозӣ набуд барои бозигарони дастаи Хуҷанд. Алишер Баротов бо Наимҷон Иброҳимзода боз тӯб аз майдон берун меравад бе ягон мушкил эҷод кардан дар назди дарвозаи дастаи Истаравшан. Хуб, доваронро ба шумо дар қисми аввал муаррифӣ кардам. Ҳоло бояд гуфт, ки Рустам Нурматов дар майдон аст аз Душанбе, довари дараҷаи аввал, ба ӯ Ҳамза Шоҳимардонов аз Хуросон ва Комил Раҳмонов аз Ҷайҳун кӯмак мерасонанд. Наврӯз Воҳидов аз Вахш довари эҳтиётии вохӯрӣ аст. Юсуф Ишматов доваронро назорат мекунад. Субҳон Шурдиев комиссари бозӣ аст. Ва бубинед, хеле моҳирона бозигарони дастаи Истаравшан мегиранд, тӯбро ба пеш мезананд. Инҷо Себачо аст. Себачо дар танҳоӣ, дигар касе дар ин ҷо нест, аммо мехост аз ду нафар гузарад, аз Алишер гузашт, аммо аз муҳофизатгари дастаи Хуҷанд гузашта натавонист. Ин Фирдавс Абдусалимов буд. Ҳоло Чакалов. Хуб, аз нигоҳи кортҳои зард дар ин бозӣ Истаравшан як корти зард дорад, ду корти зард Хуҷанд. Ва инҷо боз якдигарро намефаҳманд, ҳамон Абдусалимов бо Далер Ёдгоров. Тӯбе ки бале, ӯ тайёр набуд. Ва инҷо мо суханҳои Рустам Хоҷаевро мешунавем, сармураббии дастаи Хуҷанди Хуҷанд. Мо дар бораи онҳое ки дастаро рӯбарӣ мекунанд чизе нагуфтем. Фаррух Маруфиев ҳастанд инҷо, Меҳвар Сулаймонов ҳаст, боз дигар нафароне ҳастанд, ки дастаи Хуҷандро дар мавсими имсола ба бозиҳо ҳам тайёр карданду ҳоло аллакай даври ҳаштум паси сар мешавад. Хуб, дар баробари ин бозие, ки мо ҳоло, дӯстони гиромӣ, бо ҳам мебинем, бозии Файзканд ва клуби марказии варзиши Артишам дар ҷараён ҳаст. Инчунин Хатлон бо Равшани Зафаробод, Истиқлол Душанбе Регар-ТадАЗ навакак шурӯъ гардид. Футболбозони дастаи Истаравшан ба пеш мераванд. Себачо имрӯз имкон надод Алишер Баротов, ки Себачо дар ин бозӣ зарбае ба сӯи дарвоза занад, ҳатто як зарбае ҳам буд. Умуман, агар ҳар касе ки қисми аввали бозиро тамошо кард, ҳамагӣ ду зарба буд, ду зарбаи ноаниқ, яке аз ҷониби капитани дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Гашев ва дигаре аз ҷониби Алишер Баротов буд. Фикр мекунам, ки уҷо Шоҳрух Маҳмудхоҷиев буд, ки аз паси наворҳо кадрҳои мо боқӣ монд. Ва инҷо мухлисонро мо дар варзишгоҳ мебинем. Мухлисон шуморашон он қадар зиёд нест. Хуб, ба ҳар нав ҳастанд аз ҳар ду канор. Ва ҳоло аввалин ивазшавӣ дар ҳайати дастаи Истаравшан ба вуҷуд меояд. Асадбек Зиёзода барои ба майдон омадан омода мешавад. Ӯ киро иваз мекунад, ҳоло як маротибаи дигар хоҳем дид. Фикр мекунам, ки Амирҷон Сафаровро, бале, Амирҷон Сафаровро иваз мекунад. Амирҷон Сафаров дар бозиҳои дастаи Истаравшан имсол ба задани гол ҳам мушарраф шуд. Аз нисбат ба бозиҳое, ки дар даври гузашта буданд, дар ҳайати дастаи Истаравшан тағйироти куллӣ набуд бо дастаи Равшани Кӯлоб. Фақат Амирҷон Сафаров дар шаҳри Кӯлоб иваз карда буд Ҷавоҳирбек Расуловро дар дақиқаи 56-ум. Ҳоло бошад, дар ҳайати асосӣ ба майдон омад ва ӯро иваз карда. Диловар Бойқӯзиев буд. Диловар Бойқӯзиевро Асадбек Зиёзода иваз кард. Ҳоло бошад, маҳз дар ҳамон мавқее ки Диловар Бойқӯзиев бозӣ кард, имрӯз Амирҷон Сафаров дар аввалин дақиқаҳо ба майдон омадааст. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд. Бобоев, намедонам аз чӣ бошад, ки футболбозони дастаи Хуҷанд тӯбро дар ҳамин назди дарвоза, ба дарвоза наздик шудан аз даст медиҳанд, якдигарро хуб намефаҳманд, магар ё худ кӯтоҳ бозӣ намекунанд. Ҳатман ё Далер Ёдгоровро меҷӯянд Ҷаҳонгир ҳам каме қафотар бозӣ мекунад ва ҳоло боз як бархӯрд дар маркази майдон ҳаст ва мо инҷо ҳоло Хуршед Бекназаровро мебинем. Хуршед Бекназаров, ман фикр мекунам, ки чунин бозигарони қоматбаланде, ки дар ҳайати дастаҳо дар хати муҳофизат бозӣ мекунанд, дар чемпионати Тоҷикистон камтар ҳастанд, вале ба ҳар нав бозигарони нав ҳам омадаанд. Ман пеш аз анҷоми қисми аввали вохӯрӣ дар бораи ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон гуфтам. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ки сармураббии нав Шегирд даъват кардааст, ягон нафар аз Хуҷанд нест ва аз ҳамчунин аз Истаравшан ҳам. Такя ба кадом бозигарон аст, ман намедонам, аммо дар ин ҳайате, ки ӯ интихоб кардааст, баъзе ноқисиҳо ҷой доранд. Бозигароне ҳастанд, ки шояд ба талаботи ӯ ҷавоб гӯянд, аммо ба талаботи футбол каме мавқеияти дар дастаи мунтахаб бозӣ карданро надоранд. Хуб, ба ҳар нав ин фикрҳои ман аст, андешаҳои ман аст, аммо мо бояд дар ҷустуҷӯ бошем, ки кадом бозигарон метавонанд бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро беҳтар намоянд. Бозиҳои дастаи мунтахаб ҳам наздик мешаванд, бозиҳои дастаҳои мунтахаб наздик мешаванд. Дар шаҳри Тошканд дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон бори аввал дар таърих бозӣ мекунад. Ҳоло ҳуҷуми Хуҷанд, Бобоев борканорро интихоб мекунад. Бубинед, то ҳамин ҷо мебиёянд, то ҳамин ҷое, ки ҳоло ман гуфтам. Сканян як лаҳза аз назари мо дур шуда буд ва Сканян ҳам инҷо, бибинед, 6 нафар бозигарони дастаи Хуҷанд ҳастанд, аммо наметавонанд ин тӯбро аниқу дақиқ бигиранд, яъне ба онҳо тӯб фиристода намешавад. Мушкилии Хуҷанд ҳоло ҳамин аст, аммо бинед, инҷо ба хатогиро метиҳад дарвозабон Қирғизбоев. Чӣ гуна себатчу ӯро дар ҳолати ногувор гузошт. Зиёзода ба хафо, вале Ҷавоҳирбек Расулов инҷо ин ҳуҷумро барбор медиҳад. Нурматов бошад, бубинед, Ҳусейн Нурматов чӣ гуна ин тӯбро рабуд аз Сканян. Бисёрам моҳирона ирсол карда мешавад, то ба симибатчу намерасад, вале боз бармегардад. Боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан идома меёбад. Боз Сканян, боз ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд, боз ба қафо ва боз нофаҳмиҳо. Ҳоло он ки инҷо бубинед, имконияти хуб доранд. Абдусалимов хуб қафо ҳаст, бубинед, як каме дуртар, 7 қадам дуртар Ёдгоров аст. Ина бубинед, инҷо чӣ гуна Шорух Қирғизбоев қариб буд, ки ба хатогӣ дағар ро диҳад. Ва зарбаи кунҷӣ, ин чорумин зарбаи кунҷӣ аст, ки футболбозони дастаи Хуҷанд мезананд ба ҷониби дарвозаи дастаи Истаравшан. Ҳама дар наздикӣ қарор доранд, аммо бубинед, инҷо аз зарбаҳои ноаниқе, ки ҳоло мезананд, бараъло муайян мешавад. Хуб, мо хуб медонем, ки Далер Ёдгоров чунин зарбаҳоро хуб ба иҷро мерасонад, аммо ҳоло ба ӯ муваффақ намегардад. Ман аллакай дар оғози ин гузориш гуфтам, ки Далер дар соли гузашта, як сол пеш, дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозиаш муҷалло буд, зебо буд, бисёр ҳам хуб буд. Хуб, дар хати пеш як нафар бозӣ кардану ё 2 нафар кам аст, ки барои ҳолати хубро ба вуҷуд овардан. Пароканда ҳастанд бозикунони дастаи Истаравшан. Инҷо мухлисонро мебинем. Як нишондоди хуби наворбардоне, ки дар шаҳри Хуҷанд ҳоло қарор доранд. Хуб, ҳоло Нурматов бо дасташ тӯбро ба бозӣ медорад. Ойбек Абдуғафоров ва тӯб аз майдон берун меравад. Оҳиста оҳиста дақиқаи 68-ум ҳам ба поён мерасад, аммо мо ҷолибияти ин бозиро имрӯз, дӯстони гиромӣ, бо ҳам эҳсос накардем. Боз Сиебачу ба пеш ба Зиёзода. Зиёзода канори ростро хуб кард. Ҳоло имконияти зарба задан ҳаст барои бозикунони дастаи Истаравшан ва дар охири маврид Фирӯз Қараев зарбааш хуб напечид, вале мубориза мебаранд футболбозони Истаравшан. Дар хати пеш бошад аз Хуҷанд танҳо Далер тӯбро мегирад, бо дасташ бозӣ мекунад бештар. Инҷо мо Шорух Маҳмудғоҷиевро аз канори чап мебинем. Эргашев ҳам ба бозӣ кам наздик мешавад. Ҳоло боз як зарбаи стандартӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд таъин мешавад. Ҷаҳонгир Эргашев дар бозии гузашта дар як ҳолати хеле мувофиқ имкониятҳои 100%-аи голзании бисёр доштанд бозикунони дастаи Хуҷанд дар муқобили Истиқлол. Як голи зеборо ҳам ба самар расонид, имконияти дигарбора гол задан ҳам дошт. Умуман бозии бо истиқлол доштаи дастаи Хуҷанд нисбат ба бозие, ки имрӯз мо шумо мебинем, тақрибан 70% беҳтар буд. Яъне якдигарфаҳмии бозигаронро мо онҷо эҳсос кардем ва якдигар пасҳои хеле аниқ додан. Ва ҳоло бибинед, дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозингар дигар иваз карда мешавад ва пеш аз ҳама ман дар бораи он бозингаре, ки ҳоло ба майдон омад таҳти рақами 14 Тоҳир Валодӯстов, бояд бигӯям, ки ин як бозингари фавқулода чаққон аст. Имрӯз дирӯз дар бозии байни Сканянро иваз кард ҳоло Левковец, Андрей Левковец, ва ин бозингар Тоҳир Малодосов 2 гол зад дар ҳайати дастаи ҷавони Хуҷанд ба дарвозаи Истаравшан ва он бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба поён расид. Ва ин бозингаре ҳаст, ки бисёр фавқулода маҳорати голзанӣ зиёд дорад ва имрӯз намедонам ба дастаи асосии Хуҷанд кӯмак мекунад ё не, мо маҳораташро хоҳем дид. Ҷаҳонгир ҳоло зарбаи кунҷиро ба иҷро мерасонад. Ин панҷумин зарбаи кунҷии футболбозони соҳили Сир аст, ки ҳоло иҷро мекунанд. Зарба зада мешавад бисёр олӣ, дарвозабон бо душворӣ ин тӯбро баргардонид, вале довара муштак мезанад, ки инҷо қоида вайрон шудааст. Вале дар муқобили Зиёзода, вале бархӯрд бисёр ҳам бо Чакалов аст. Инҷо бархӯрди душвор, вале Бобоев тавонист дарвозабони дастаи Истаравшан, ки ин ҳолатро бартараф кунад. Андрей Левковец дар бозии гузашта Ҷаҳонгирро иваз карда буд, имрӯз бошад Сканянро. Аз бозигарони аҷнабитабор аз Хуҷанд ман бозии Сканянро хеле писандидам, бозиҳояшро хуб пайваста тамошо мекунам. Имрӯз ҳам дар қисми аввал хеле фаъол буд. Ҳоло Зиёзода Бале, оле олегӯии мухлисон инҷо каме ҳам бошад ба шаҳомати бозӣ шаҳомати навза мекард, аммо бозии футболбозон каме ҳам бошад парешон аст. Ойбек Абдуғафоров тӯбро боз бармегардонад ба майдони назди дарвоза. Себатшу тӯб аз майдон берун мешавад. Хуҷанд, бале, мавқеияти хубаш аз канори чап бештар аст. Ҳоло бубинед, Левковец боз партобашон ғалат аст, аниқ ба якдигар тӯбро расонида наметавонанд. Ҳол он ки, бале, Далер Ёдгоровро мебинем бо Кароматулло Саидов бозӣ мекард. Далер маҷбур аст, ки ба қафо равад, ба марказ, ба Бобоев. Бобоев рост ба сӯи майдони назди дарвоза ва зарбаи кунҷӣ. Хуб муваффақтар ҳастанд аз зарбаҳои кунҷӣ футболбозони дастаи Хуҷанд, аммо он ба натиҷа намерасонад. Иҷрокунандагон ҳоло Кароматулло Саидов ин навбат зарба мезанад. Бисёр ҳам зарбааш беҳтар аст он ки ҳоло пештар буд. Ва футболбозони дастаи Истаравшан муҳофизатгарон ҳоло якдигарро хуб дӯстдорӣ мекунанд, ки ин ҳолат бартараф шуд. Дақиқаи 74-уми вохӯрӣ, ҳисоб кушода нашудааст, 0-0. Боз Нурматов ҳоло мегӯяд, ки Ҷаҳонгир инҷо нораво бозӣ кард дар муқобили боз ҳамон Ҳусейн Нурматов. Албатта, ба бозии имрӯза агар гӯем, ки баъзан ҳоло бубинед, дар бозии байни дастаҳои Хатлон ва Регри Садаз довар чӣ гуна ба натиҷаи бозӣ таъсир гузошт ва аз се бозӣ ҳам Хуршед Дадабоев дур карда шуд баъди он хатогии дағалаш. Имрӯз мо инҷо хатогиро намебинем, вале худи бозигарон мавқеиятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд намеоранд. Хуб, бигӯед, ки кадом ҳолат беҳтарин имконият буд барои бозии имрӯза? Ҳолати голзанӣ нест. Ин барои футбол душвор аст. Бубинед, баъди 3 ё 4 ба якдигар пасдиҳӣ тӯбро гум мекунанд. Ҳоло бошад Истаравшан каме ҳам фаъолтар нашавад. Ирсол ба сӯи дарвоза ба мулоимак тӯбро ба Шорух Қирғизбоев медиҳанд. Бозигарони дастаи Истаравшанро дар назар доранд. Фишор бояд бошад дар футбол, пасҳои ҷолиб бошад, пасҳои аниқ бошад, шиддат бошад, то ки футбол зебо шавад. Ҳол тӯб боз дар нимаи майдони Истаравшан, боз ба пеш ба Себатшу Ҷаҳонгир. Ҷаҳонгир тамоман ба қафо рафтааст. Ҳолон ки Ҷаҳонгир имкониятҳои хуби дар хати пешбозӣ карданро дорад. Ҳамлагар аст Нурматов. Ирсол ба Себатшу Шорух Қирғизбоев дар ҳолати хуб қарор дошт ва инҷо агар расид, пас на, ба фикрам он қадар разиши хуб набуд. Ҳоло биёед як бор дигар тамошо мекунем. Буд дасташ, на, танҳо каме ҳам такя хост кунад. Хатогӣ аз ҷониби худи Себатшу буд. Хуб, агар садои мураббиро мефаҳмед, инҷо овози Рустам аст дар мавриди он ки чанд бозӣ шумо ҳамин хел бозӣ мекунед, мегӯяд, дуруст мегӯяд. Хуб, вақте ҳуҷум ба футбол боз мешавад, намедонам ин барои футболбозони касбиро ёдам нест, балки барои он аст ки бисёр бояд дақиқ бозӣ кард. Ҳоло Кароматулло Саидов боз ба қафо, боз инҷо тӯб аз даст меравад. Аз ҷониби футболбозони дастаи Истаравшан ҳамагӣ як зарба буд дар қисми аввал тамом ва инак корти зард ба Мбеке Себач дода мешавад. Ин корти Мбеке ҳисобро дар кортҳои зард баробар мекунад. 2-2 шуд. Аз дастаи Хуҷанд Фирдавс Чақалов ва Фирдавс Абдусалимов корти зард дар қисми аввал гирифтанд. Ҳоло бошад Фирӯз Қараев бо Мбеке Себачо аз дастаи Истаравшан. Ҳоло мо дар майдон инҷо ҳоло Андрей Левковецкий баромад, нақшошро намебинем. Кароматулло Саидовро зада аз пой меафтонанд. Боз каме дигар, беш аз 10 дақиқаи дигар вақт боқӣ монд барои ин бозие ки ҳоло мо шумо бо ҳам тамошо дорем. Дар ҳақиқат бозӣ ҷолиб нест. Себачу зарба мезанад. Агар инро зарба ҳисоб кунем, ба ҳар нав тавонист аз назди Чакалов бо сар зарба занад, аммо бо хатои қоидаи футбол. Ҳоло бори дигар бибинед, Зиёзода ин ҷоро дарёфт кард. Агар каме дуртар мебуд Мбеке, шояд ҳолаташ беҳтар мебуд. Ҳолати ғайрибозӣ аст барои бозигарони дастаи Хуҷанд. Ҳоло мо мебинем ки Сурбон Афғонов барои ба бозӣ даромадан омода мешавад. Хуб, Афғонов ба майдон меояд. Ӯ ҳоло киро иваз мекунад. Як лаҳза Кароматулло Саидовро. Кароматулло Саидов ҳам пештар дар ба бозиҳои дастаи мунтахаб даъват мешуд, ҳоло не. Себачу бо 2 муҳофизатгар аст ва инҷо бисёр ҳам як зарбаи росто ба сӯи на дарвоза, майдони назди дарвоза, то ки ба муҳофизатгарон бархӯрад. Агар ҳаракаташ самти ҳаракаташ парвозашро дигар кунад, соҳиби тури дарвоза шавад, чунки ҳамагӣ як нафар аз бозигарони дастаи Истаравшан онҷо қарор дошт. Иброҳимзода ирсоли беунвон. Ба таваҷҷӯҳи мухлисоне ки ҳоло бар ин гузоришро тамошо мекунанд, мерасонем ки имрӯз як бозии зеборо мо бо шумо хоҳем дид. Ин вохӯрии дастаҳои мунтахаби наврасони 16-солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон соати 9 баргузор мешавад ва ростӣ вақте ки бозии байни дастаҳои Ливерпул ва Челси мерафт, он ҷо ман бозии байни дастаҳои Тоҷикистон Ва Қирғизистонро тамошо кардам, як лаззат бурдам. Бисёр бозии зебо нишон додам. Вале он ҷо дар бозии дуввум бошад, дар муқобили Афғонистон бозигарони мо он чизе ки дар бозӣ бо Қирғизистон нишон доданд, инҷо нишон дода натавонистанд. Ин бозии футбол аст, як бозӣ беҳтар аст, як бозии дигар бадтар аст. Хуб, чӣ ҳам бояд гуфт? Инҷо ҳоло мо ҳам инҷо як бозиро тамошо мекунем бо иштироки дастаи Хуҷанд ва Истарафшан ва ин бозӣ ҳам фавқулода натиҷааш барои ҳарду даста зарур аст, вале надидем ки бозӣ зебо бошад. Ҳунари, яъне ҳунармандии футболбозонро надидем. Гузаришҳо камтар ҳастанд. Хуб, футболбозони ҷавон ку аз се-чор нафар мегузаштанд, инҷо аз як нафар гузаштан бисёр душвор аст. Ва дар аҷи дастаи Истарафшан ҳам бозингар иваз мешавад. Таҳти рақами 8 ҳоло Саид Мухтор Азимов ба бозӣ медарояд. Саид Мухтор маҳз Отабек Зокиров, легионери ӯзбекистонӣ, дастаро иваз кард. Саид Мухтор Азимовро мо хуб медонем, ин бозингари хеле хуб аст, ҷои мавқеияти хуби худро дар бозии футбол ёфтааст, дар дастҳои зиёде ширкат кардааст ва имрӯз ҳоло чӣ бозие анҷом хоҳад дод дар ҳайати дастаи Истарафшан дар ин 7 дақиқае ки ҳоло боқӣ мондааст. Ҳоло бибинед, инҷо мубориза барои тӯб аст. Ойбек Абдуғафоров ва маҳз инҷо бозигари рақами 7-уми дастаи Хуҷанд ки Андрей Левковец аст, ноҷур бозӣ кард, хуб бозӣ накард ва бо қоидавайронкунӣ тӯбро ба футболбозони дастаи Истарафшан дод. Ҳанӯз мубориза ҳам ҳаст. Далер Ёдгоровро хуб мегузарад инҷо. Бисёр хуб Фирӯз Қараев инҷо кор мекунад ва тӯб аз майдон берун мешавад. Абдусалимов, Бобоев дар як фосилаи кӯтоҳ чӣ хел ба хатогӣ роҳ медиҳанд, аммо имконияти ҳуҷумбозӣ ҳаст. Левковец буд, аз дасти ӯ, аз назди пои ӯ ҳам тӯб гирифта мешавад. Ҳоло бошад боз Иброҳимзода. Инҷо ирсоли хеле хуб ва Ҷаҳонгир инҷо аст. Имконияти хуби голзанӣ буд барои маҳз он бозингаре ки ман дар борааш ба шумо хеле зиёд гуфтам, Тоҳир Малоҳдостов, 100%. Ҳоло бубинед, инҷо каме ҳам пеш рафт. Қариб буд ки тӯбро ба нишон расонад. Тоҳир зарба зад, тӯб ба муҳофизатгар бархӯрд ва аз майдон берун шуд. Аммо довар мегӯяд ки зарба аз назди дарвоза бояд зада шавад. Аз такрор ҳам бар аъло маълум буд. Ин аз хатарноктарин лаҳзаҳое ки дастаи Хуҷанд дар ин бозӣ эҷод кард барои гол задан, аммо на он қадар муваффақ буданд бозигарони ин даста. Сад гузошта шуд. Ҳоло бори дигар боз як ҳуҷуми дигар, Далер Ёдгоров. Бале, хатои дигар содир мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи Истарафшан. Дуруст аст, инҷо Саидмухтор Азимов чӣ аст инҷо довар мегӯяд? Бале, Хуҷанд бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. Асадбек Зиёзода инҷо ҳаст. Бале, хатогӣ аз ҷониби Нодирхон Камолов сар зад. Ҳоло Зиёзода бо Абдусалимов аст. Абдусалимов тӯбро ба Иброҳимзода мемонад. Наимҷон ҳоло 3 дақиқаи дигар, беш аз 3 дақиқаи дигар дар Ин вохӯрӣ аст. Хуб, 3 дақиқа, на камтар аз 3 дақиқа илова мешавад. Зарбаи Иброҳимзода ва гол! Ва дӯстони гиромӣ, ҳисоб дар вохӯрӣ байни дастҳои Хуҷанд ва ҳамчунин Истаравшан кушода мешавад. Фирдавс Чакалов аст, ки инҷо аз ҳама баланд ҷаст ва ин тӯи партофтаи Наимҷон Иброҳимзодаро бо гол ҷамъбаст кард. 1-0 дар дақиқаи 87-уми вохӯрӣ. Ва ниҳоят мо дидем, ки Наимҷон Иброҳимзода тӯбро аниқ ба ҳамдастаи худ расонида тавонист. Чунин ҳолатҳои стандартӣ хеле зиёд буданд, аммо инҷо бубинед, хеле дурудароз тӯб парвоз кард ва дар натиҷа Фатулло Бобоев, дарвозабони Истаравшан, ҳам ба ин тӯб нарасид. 1-0. 1-0 Хуҷанд ба сафи пеш мебарояд ва наздик аст, ки футболбозони соҳили Сир дар ин вохӯрӣ, ки ба охир мерасаду ҳамагӣ 2 дақиқаи дигар мондааст, ба пирӯзӣ мерасанд. Аммо ин футбол аст ва ҳеҷ чизро пешгӯӣ карда намешавад. Фикр мекунам, ки Истаравшан ҳоло ҳамагӣ ба пеш мераванд, то ки ба ин голи хурдаашон ҷавоб гардонанд. Тӯб дар маркази майдон аст. Бубинед, футболбозони дастаи Истаравшан ин қадар зиёд ба нимаи майдони дастаи Хуҷанд ягон бор нагузашта буданд ва ҳоло ҳамагӣ он ҷо ҳастанд ва ба пеш мераванд. Ис дар бозӣ аст. На, тӯб баргардонида мешавад ва Ҷавоҳирбек Расулов, Абдусалимов инҷо ба кӯмак ниёз дошт. Расулов ол тӯбро ба бозӣ меорад. Мубориза барои тӯб аст. Хато содир шуданаш мумкин аст. Хеле хуб, бисёр олӣ аст, аммо ҳолати нобозӣ инҷо вуҷуд дошт, бараъло маълум аст. Бале, бале, инҷо аллакай Тоҳир Валудусов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Инҷо як пуштибой бозӣ карданро ҳам дидем ва боз як ҳолати дигар. Тоҳир Малодӯстов ҳоло ду муҳофизатгарро инҷо намегузорад, ки ба пеш раванд барои баробар кардани ҳисоб. Бале, инҷо бараъло 3 маротиба дар нимаи аввал ҳолати нобозӣ буд. Инҷо аллакай 3 маротибаи дигар, 6 маротиба ва футболбозони дастаи Истаравшан суръатро дар ин бозӣ зиёд карданӣ ҳастанд. Дақиқат лозим аст барои баробар кардани ҳисоб. Ҳоло бори дигар инҷо Расулов дур мепартояд ба майдони назди дарвоза ва Шорух. Инҷо Алишер Баротов хеле хуб тӯбро ба Шорух мепартояд ва лаҳзаи хатарнок бартараф шуд. Ниҳоят варзишгоҳи 20-солагии Истиқлоли Тоҷикистон як голро дид бо ин мухлисоне, ки зиёд дар ин ҷо ҳастанд ва интизори ҳамин голро дидан доштанд. Агар аз як тараф, аз тарафи дигар не, шояд ба ҳар нав футбол бо гол зебост гуфтем ва ин голро мо имрӯз дидем. Хуҷанд бошад, тӯбро бо дасташ ба бозӣ медорад. 5 дақиқа илова мешавад. 5 дақиқа ист дар бозӣ буд ва аз ин рӯ ҳоло мо имконият дорем, ки 1 дақиқае ки ба поён расид, боз 4 дақиқаи дигар бо ҳам дар ин майдон бошем, то ки бубинем бо чӣ натиҷа дар охир ин бозӣ ҷамъбаст мешавад. Фатулло Бобоев. Хуб, баъдан як фурсате пайдо мешавад баъди марҳилаи дуввум. Ҳоло бозингари нави имсолаи Хуҷанд Игнати Сидор ҳам ба майдон меояд. Ӯ капитани дастаро иваз мекунад, Ҷаҳонгирро, Ҷаҳонгир Эргашевро. Хуб вориди майдон шуд. Ҳоло бибинем, ки дар ин 5 дақиқа хуб кӯшиши Рустам Хоҷаев ҳам ҳамин аст, ки муҳофизатгаронро ба ин майдон орад. Бархӯрд аст ва боз ист дар ин вохӯрӣ ва баробари ба бозӣ ҳамроҳ шудани Сидр инҷо як афту бархез аст. Далер Ёдгоров дар замин хобида аст ва ӯро бояд ба бозӣ баргардонанд. Он қадар хатарнок набуд ин бархӯрд. На, инҷо Иброҳимзода аст. Бале, Иброҳимзода аст, ки ҳоло аз пой афтода буд, аз ҷой бармехезад. Далер Ёдгоров ҳам инҷо дастур мегирад аз мураббӣ, ки вақти кам мондааст, 2.5 дақиқаи дигар. Шорух Қирғизбоев ҳоло дар тақрибан маркази наздик ба маркази майдон аст, дар нимаи майдони дастаи Хуҷанд зарба мезанад ба пеш. Тоир Малодостов боз инҷо як гузариши легионери дастаи Хуҷанд, ин Андрей Левковец аст. Тӯбро мегардонанд ба бозикунони дастаи Хуҷанд. Далер Ёдгоров бошад, дидед, тӯбро намегирад аз дасти Зиёзода ба хотири ба бозӣ дароварданаш, аммо тӯбро аз даст медиҳанд бозикунони дастаи Хуҷанд. Хуб, Рустам Хоҷаев, сармураббии дастаи Хуҷанд, ҳоло ба ҳамагон муроҷиат мекунад, ки ба қафо, ба хати мудофиа нагузорад, ки ин як лаҳзаи боқимондаро футболбозони дастаи Истаравшан бо гол ҷамъбаст кунанд. Дуедоне себатшу ва инҷо қоидаро вайрон мекунад. На, инҷо ҳоло бибинед, аз ҳама қадбаландтарин бозингар дар вохӯрии имрӯза ба мо маълум аст, ин ҳамун Сидр аст. Инҷо ҳоло бибинед, Иброҳимзода боз аз пой афтоида мешавад. Игнати Сидр аз легионерҳои қоматбаландтарин шояд ҳамин бошад. Дар дастаи Истиқлола ҳам Чечерин баланд ҳаст. Хуб, дигар вақт ҳам ба поён мерасад. Ним дақиқаи дигар. Мухлисон аллакай омода ҳастанд, ки аз варзишгоҳ берун раванд. Шорух Қирғизбоев зарба мезанад ба пеш. 15 сонияи дигар ва боз хатокорӣ дар нимаи майдони дастаи Истаравшан аст ва ҳоло довар Рустам Нурматов аз ин нуқтае, ки истодааст, ишора мекунад, ки бояд футболбозони дастаи Хуҷанд зарба зананд. Инҷо маҳз ҳамон Андрей Левковецро зада аз пой афтониданд. Бобоев дар назди тӯб, Эҳсон Бобоев дар майдон тӯби дуввум буд ва корти зард ҳам инҷо ба бозингари дастаи Истаравшан дода мешавад. Инҷо тарзе мебинем, ҳоло баҳс дар майдон аст. Хуршед Бекназаров, капитани дастаи Истаравшан, ҳам корти зард мегирад. Боз як партоби дигар ба Ёдгоров, ба тӯб нарасид ва довар ҳам дигар вақт намедиҳад, ки тӯб аз нав ба бозӣ дароварда шавад. Вақт тамом мешавад. 5 дақиқаи иловашуда ҳам фурсати зиёд буд барои дастаи Истаравшан, вале онҳо истифода набурданд. Барнав бозӣ бо ҳисоби 1-0 бо як голе, ки инҷо мо дидем аз ҷониби маҳз Фирдавс Чакалов барои дастаи Хуҷанд 3 имтиёз овард. Дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо гузоришамро аз варзишгоҳи бистсолагии Истиқлоли Тоҷикистон аз шаҳри Хуҷанд ба поён мерасонем. Ин қаҳрамони ҳамин вохӯрӣ аст Фирдавс Чакалов, ки имрӯз тавонист ба дастааш кӯмак кунад ва се имтиёзи заруриро ба даст овард. Хайр, то боздид, саломат бошед.